ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо медонед, мо шабакаи голос мигрантаро ба он хотир ташкил кардем ки шуморо аз ҳамаи хабарҳо сари вақт огоҳ созад. дар баъзе ҳолатҳо тавонем ки муҳоҷиронро дастгирӣ кунем, чӣ тариқи маслиҳатҳо бошад, чӣ тариқи молиявӣ бошад, ҳар гунае ки набошад. вале ҳамавақт ман мехостам ки ягон наворҳоеам камкам ба шумо пешкаш кунем ки наворҳои шавқовар бошад. чун шумо монда мешавед баъз аз кор омадан, тамошо карда каме рӯҳияи худро баланд кунед. ва медидам ки дар ютуб фақат барои шӯхӣ, барои рӯҳияи бачаҳо бардоштан фақат наворҳои пранк асту рақсу бозӣ асту хандаю масхарабозию ҳамин чизҳо аст. ва мо дар натиҷаи фикр кардани зиёд бо дӯстамон бародар доктор Умар Азизов, ки қариб ҳамаи шумо ӯро мешиносед, дар Сербия аст, доктор шуда кор мекунад дар он ҷо. бо хулоса омадем ки як дастаи тоҷикистонро, як дастаи футболро дастгирӣ карда ӯро ба кулли шумо бишиносонем ва номи ин командаро муҳоҷир гузорем ва ин команда дар лигаи футзали Тоҷикистон тавонад ки иштирок кунад. дӯстони азиз, ин даста пеш аз оне ки моро дастгирӣ кунем ба чанд ҷоҳо баромада муроҷиат карданд, касе онҳоро дастгирӣ накард ва вақте ки мо бо онҳо вохӯрдему шинос шудем, дарҳол он чизе ки ман мехостам, ҳамеша мекуфтам, яъне ки худаш омад. дастаи муҳоҷир мо ӯро ном гузоштем. бозингарони ин даста ҳама 80%-ашон қариб ҷавонон ва наврастон ҳастанд ки ояндаи хуб доранд. агар мо онҳоро дастгирӣ кунем, метавонанд ки инҳо дар солҳои оянда дар ҷаҳон аз номи Тоҷикистон баромад карда дар чемпионатҳо иштирок кунанд. ва ҳамчунин ин дастаро мо хос ба хотири шумо, танҳо ба хотири шумо номашро муҳоҷир мондем, ки яъне ки дастаи муҳоҷир барои муҳоҷирон аст. албатта ва ин дастаи муҳоҷир айни ҳол дар ҷадвали чемпионати Тоҷикистон лигаи футзал дар ҷои сеюм қарор дорад. ин бозӣ нест, шӯхӣ нест барои як командае ки ҳамин якчанд моҳ пеш ташкил шуд, аз наврасон иборат аст. на ягон зал барои тамрин надорад, ягон каси бачаҳо маош намегиранд, ягон шароит барои тамрин кардан умуман надоранд. фақат як мураббӣ доранд ки мураббияшонам бе маош, бе пул, бе ҳичи онҳоро дарс медиҳад ба хотири ки дар оянда муҳоҷирон онҳоро дастгирӣ мекунанд. асосан ба ҳайати бошгоҳи муҳоҷир ҷавонон даъват шуданд ва маҳз ҳамин футзалбозон 80% мунтахаби футзали то 20 солаи кишварро ташкил медиҳанд. мо гӯем қариб ки аз тамоми ҷумҳурии футзалистони ҷавони балоиқате ки оянда ба фикри мо ояндаи хуб доранд, онҳоро ба даста даъват кардагӣ ҳастем ва мехоҳем ки бо онҳо кор кунем, бо бозингарони ҷавони умедбахше ки дар ҳамин даста мо даъват кардаем кор кунем ва дар оянда онҳо бозингарои хуб аз онҳо тайёр кунем ва дар тими мунтахаби Тоҷикистон бозӣ кунанд. дар бозиҳои байналмилалию ҷоми Осиёву ҷоми ҷаҳон ният дорем, умедвор ҳастем ки онҳо бозӣ кунанд. машқҳои даста ҷамонаи худро даста таҳти роҳбарии мураббӣ Эраҷ Носиев ҳамарӯза ба роҳ монданд. пеш аз ҳама бачаҳои худро мехоҳам табрик кунам бо бозӣ, бо ғалаба, бозии бад накардан, бозии хубро нишон додан. рости гап, он нақшае ки мо доштем дар ин бозӣ ҳамаи онҳо омад накард, бачаҳо ҳамаи онро истифода бурда натонистанд, аз рӯи сабаби он ки ҷавон ҳастанд, ёш ҳастанд ва вақти бисёр лозим аст. ва ҳар як бозӣ мо кӯшиш мекунем ки беҳтар ва хубтар бозӣ кунем ва он мақсаду вазифаҳое ки дар пеши мо гузашта истодааст, ба мақсаду вазифаи худамон берасем. дар ин лига беҳтарин бозӣ карда истодаанд, дар ҷои сеюм ҳастанд ва дар Кубок Тоҷикистон бошад дар чорякфинал чемпиони Тоҷикистонро буриданд, чемпиони Тоҷикистонро мағлуб карданд. ӯ аз идома додани кубок маҳрум шуд ки ин дастаи Сипар буд.
дастаи Сипар мураббиаш аз хориҷа аст, намедонам аз кадом давлат бошад, бо забони англисӣ гап мезанад. Хулоса легионер аст, бо маблағи калон омадагӣ аст, бачаҳо дарс метиҳад дар командаи Сипарро. Сипар аз кишварҳои ҳамсояамон чандто легионер харидагӣ аст, аз Грузия легионер дорад ва худи бозингаронашон бозингарои чандсола ҳастанд, ки таҷрибаҳои калон доранд, маошҳои калон мегиранд, бо ҳамаи сару либос, таҷҳизотҳои тамринӣ, ҳатто зали худро доранд, бо ҳамаи ҳамин даку данг, бо ҳамаи ҳамин зурияшон. бачаҳои мо, наврасои мо онҳоро аз идома додани бозӣ дар чоракфинал ноумед карданд, яъне ки онҳоро буриданд, мағлуб карданд онҳоро. ин аз он шаҳодат метиҳад, ки агар мо бачаҳоро камтар дастгирӣ кунем, дар оянда метавонанд ки чемпиони Тоҷикистон бошанд, метавонанд ки пас аз чемпион шудан дар Лигаи чемпионов Азия баромад карда, дар он ҷо низ бозии хуб нишон бидиҳанд. сармураббии дастаи муҳоҷир акаи Эраҷ ба кулли муҳоҷирон муроҷиат кардагиаст, ки дӯстои азиз, моро дастгирӣ кунед. мо дар оянда кӯшиш мекунем, ки номи дастаи муҳоҷирро бардорем. дастаи шумо аст. ҳоло наворашро мемонам, шумо тамошо кунед. пеш аз наворо мондан худам ҳам ба шумо муроҷиат мекунам, ки дӯстои азиз, рақамҳои картае ки мебинед, ин рақамҳо ҳатто худам ҳам картаашро назорат карда меистам. Умарҷон, доктор Умар Азизов назорат мекунанд, ҳамчунин акаи Эраҷ. мо се каса ин картаро ҳама вақт назорат мекунем, ки ҳар як маблағаш ба бачаҳо сарф шавад. яъне ки команда спонсор надорад. ягона спонсори команда ин ширкати Даво аст, ки бачаҳоро бо сару форма таъмин кард, формаҳои варзишиашон ва дигар расходҳои зиёд ҳаст дар ин ҷо, ки мо бояд бачаҳоро низ рӯҳбаланд созем, то ин ки дар ин даста беистанд, дигар ҷо нараванд, аллакай онҳоро дигар ҷоҳо мехоҳанд ки хайрдорӣ кунанд. салому алайкум муҳоҷирони азиз ва умуман мухлисони футбол. Ман Эраҷ Носиёв, мураббии дастаи футзали муҳоҷир мебошам. ба хотири шод кардани дили шумо мо тасмим гирифтем, ки дастаи муҳоҷир бо номи муҳоҷир ташкил кунем ва дар чемпионати Тоҷикистон оид ба футзал миёни дастаҳои касбӣ иштирок кунем. Дар дастаи мо ҷавонон бозӣ мекунанд, ҷавононе ки ниёз ба дастгирӣ доранд ва мухлисии шумо. 80% ин бозигарони ҷавони мо аллакай дар тими мунтахаби футзали ҷавонони Тоҷикистон иштирок мекунанд. айни замон мо дар ҷои сеюм баъд аз дастаи Сипари шаҳри Хуҷанд ва Совро компанияи шаҳри Душанбе рафта истодаем ва мо ният дорем, ки дар оянда бозам бозии бачаҳои ёшро хубтар кунем ва ҷойҳои намоёнро ишғол кунем. мо ба ширкати Даво миннатдории худро баён мекунем, ки онҳо ҳамчун сарпараст ба мо дастгирӣ мекунанд ва инчунин ба блогерони тоҷик, ки Ҳабибулло аз канали Голос Мигранта ва Мубориз аз канали Роҳнамо ва инчунин дигар блогероне, ки моро дастгирӣ карданд, ба онҳо миннатдории худро баён мекунем ва мо бояд инро қайд кунем, ки ин дастаи муҳоҷир дастаи танҳо мо нест, ин дастаи тамоми шумо аст ва агар шумо моро мухлисӣ кунед ва дастгирӣ кунед, ин сермухлисарин даста дар Тоҷикистон шуда метавонад. бохир ба диққататон ташаккур. хонободу сарбаланд бошед. бисёри бачаҳоро мехоҳанд аз дигар клубҳо хайрдорӣ кунанд дар ҳақиқат, вале бачаҳо ба хотири ҳамин дастгирии мо онҳо истодагӣ ҳастанд дар ин клуб. аз ин коре ки мо пеш гирифтем, бисёри блогерҳо огаҳ ҳастанд ва онҳое ки огаҳ нестанд, аз ҳамаашон хоҳиш мекунам, ки ҳамин хел мисли ман як бо тариқи навор ба мардум муроҷиат кунед, ки то кулли муҳоҷирон аз ташкил шудани ҳамин дастаи муҳоҷирон огаҳ шаванд, хабардор шаванд. бародар Назар аз шабакаи Добри Таҷик аз ин кори мо огаҳ буданд, онҳо дастгирӣ мекарданд, ҳамроҳи мо ҳастанд. ҳамчунин Муборизҷон Аҳадов аз шабакаи Роҳнамо, он кас низ ҳамроҳи мо ҳастанд. умедвор ҳастам, ки дигар блогерҳо низ ин корро мекунанд, чунки муҳоҷирон шабакаи клуби футболи худро бишиносанд ва даромада мухлисӣ кунанд. як дастае ки ҳамагӣ ҳамин як чанд моҳ пеш ташкил карда шудагӣ асту аллакай метавонад, ки дар Лигаи Тоҷикистон дар ҷои сеюм қарор дошта бошад. ин моро умедвор месозад, ки пас ин команда ояндаи хуб дорад. ва ҳамчунин дар Кубоки Тоҷикистон мағлуб кардани чемпиони соли гузашта дастаи Сипарро, ин ҳам бозӣ нест, ин ҳам шӯхӣ нест. як дастаи пурқувваттарин, ки ҳама аллакай ҳамин хел прогноз метиҳанд, ки дар лига ин сол Сипар чемпион мешавад, чунки ду бор дастаи Совро компанияро мағлуб кард ва дар кубок дар дастаи муҳоҷирон бохт бозиашро.
дӯстони азиз, дастаи муҳоҷир ягон зал барои тамрин кардан надорад. Рафта дар ҳар ҷойҳо, дар ҳар залҳо тамрин мекунанд. Як, бачаҳо аз ягон ҷо маош намегиранд. Аз киссаҳои худ сарф карда омада, машқ карда омада, бозӣ карда гашта ба хонаҳояшон мераванд. бачаҳо тренерашон акаи Эраҷ бепул ба онҳо дарс медиҳад. Ташаккур мегӯем ба акаи Эраҷ. чизи дигар ин ки бачаҳо таҷҳизотҳо, лавозимотҳо барои тамрин умуман ягон чиз надоранд. барои ҳамин аз кулли шумо ман хоҳиш мекунам ки агар мо бачаҳоро ҳамин дастгирӣ накунем, бачаҳои дастаи муҳоҷирро аз дигар клубҳо аллакай даъват карда истодаанд бо маошҳои хеле хуб, метавонем ки мо бачаҳоро аз даст бидиҳем ва дастаи муҳоҷир метавонад ки соли 2020 ташкил шуд ва ҳамин сол маҳкам шаваду номаш аз байн биравад. Ва мо дар Россия 1 миллион зиёд муҳоҷир ҳастем ки бояд дастаи худро дошта бошем, бояд даромада мухлисияш кунем, инстаграм дароем, инстаграмашон монаҷа мемонанд, даромада дар онҷо обуна шавед, бачаҳоро ягон суханҳои хуб нависед, камтар рӯҳияшон баланд шавад ва то қадри имкон онҳоро ба маблағ кӯмак кунед, дастгирӣ кунед. ҳар моҳ намедонам 1000 рубл, 500 рубли, 300 рубли, 200 рубли, ҳар кас чени метавонистагиаш кӯмак кунад бачаҳоро. ба соҳибкорони тоҷик муроҷиат мекунам ки агар шумо ҳамчун патриот хоҳед ки амин дастаро кӯмак кунед, марҳамат дар инстаграм нависед, ман ҳатман ба шумо алоқа мебироям ва мо дар якҷоягӣ ин дастаро кӯмак мекунем то ин даста як дастаи номдор шавад. Ин фахри мо аст дар оянда. албатта ки дастаи муҳоҷир чемпион шавад, ин фахри ягон каси дигар нест, фахри муҳоҷирон аст. чӣ хеле ки мебинем барои кӯмак кардани як модар, барои кӯмак кардани як бародар, барои хона гирифтан, барои табобат кардан, дар ҳамин корҳои хайр, дар ҳамин корҳои нек муҳоҷирон ҳамеша саҳми худро мегузоранд. биёед як бор дигар мо саҳми худро гузорем барои бардоштани футболи тоҷик, ки ин ҳам як шавқу як рағбати мо худи мо муҳоҷирон аст. бисёр дӯстдорони футбол бисёр ҳастанд. ман умедвор ҳастам ки ин кори мо ба шумо маъқул мешавад ва шумо дастгирӣ мекунед ин дастаи муҳоҷирро ва ин наврасон дар ҳақиқат таланти хуб доранд, метавонанд ки дар оянда давлати моро дар байни дигар давлатҳо муаррифӣ кунанд. аз ҳамаи шумо сахт хоҳиш мекунам дӯстони азиз ки ҳамин наворо ба ёру дӯстон, ба группаҳо дар фейсбук, дар тамоми ҷойҳо паҳн кунед то ин ки бисёри аз мардум, бисёри муҳоҷирон аз ин ташкил шудани ин даста огаҳ шаванд.